Салом алейкум. Салом алейкум. хуб ҳастӣ ака? Хуб, бад не. чаро табатон хира менамояд? дирӯз бародарам ки дар Русия кор мекунад хабар дод ки номаш дар рӯйхати шахсоне ки зери назоратанд дар Русия қарор дорад. Аҳа, баъд чӣ? маълумоте ки ба ман аз хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии тоҷикистон доданд, ба ин рӯйхат нафароне ворид карда мешаванд ки бе ҳуҷҷатҳои зарурӣ дар ҳудуди Русия кору фаъолият карданд, патенти кориро ба расмият надароварданд, ҷаримаҳои маъмуриро насупориданд, худро дар қайди муҳоҷиратӣ намонданд. Нисбат ба онҳо қарори ихроҷ аз ҷониби суд содир шудааст, вале онҳо Федератсияи Русияро тарк накарданд. яъне кӯтоҳ карда гӯям рӯйхати шаҳрвандоне ки ғайриқонунӣ дар Русия будубош карда истоданд. Аҳа, фаҳмо. агар номи шахс дар он рӯйхат бошад, ба он шахс чӣ воқеъ шуда метавонад? саволи хуб додӣ. агар то 10 сентябри соли равон чунин шахсон будубоши худро дар Русия қонунӣ накунанд, якчанд ҳуқуқҳои онҳо маҳдуд карда мешавад. масалан, корти бонкиашон баста мешавад, сим-корташон баста мешавад ё сим-корти дигар гирифта наметавонанд, ақди никоҳ баста наметавонанд, бонкҳо ба онҳо қарз намедиҳанд, хона ё мошин харида ё фурӯхта наметавонанд, фарзандонашонро ба боғча ё мактаб гузошта наметавонанд. умуман агар бигирем ягон хизматрасонии давлатӣ ба онҳо ва аҳли оилаи онҳо расонида намешавад. маҳдудият сахт будааст ки агар шахс дар ин рӯйхат бошад, бояд чӣ кор кунад? ба куҷо муроҷиат кунад? роҳи баромадан аз ин рӯйхат ҳаст? тибқи маълумоти охирине ки вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии тоҷикистон пешниҳод кардааст, ба шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия қарор доранд то 10 сентябри ҳамин сол муҳлат дода шудааст ки будубоши худро қонунӣ гардонанд. агар шахс дар ҳамин муҳлат ине ки дар шаҳри Москав ё вилояти Москав қарор дошта бошад, ӯро мебояд ки ба муассисаи давлатии бюҷетии маркази муҳоҷиратии Сахарова муроҷиат кунад. агар дар дигар минтақаҳо қарор дошта бошад, ӯ метавонад ба корхонаи воҳиди давлатии хадамоти визавию шиносномадиҳии вазорати корҳои дохилӣ ё ПВС ё мақомоти ҳудудии вазорати корҳои дохилӣ муроҷиат кунад. фаҳмидам ака. раванди корро пурратар мефаҳмондӣ? баъди муроҷиат ба онҳо чӣ пешниҳод мекарданд? барои қонунигардонии мақоми худ ба муассисаи давлатии бюҷетии маркази муҳоҷиратии Сахарова ё хадамоти визавиву шиносномадиҳии Федератсияи Русия ё ПВС МВД муроҷиат карда расмиёти зеринро бояд анҷом диҳад. якум, агар корти муҳоҷиратиро гум карда бошад, бе убури сарҳад ба шаҳрванд нусхааш дода мешавад. дуюм, пардохти ҷаримаҳои ҷойдошта ки дар ҳудуди ҳамин сохторҳо амалӣ мешаванд. сеюм, муоинаи тиббӣ дар робита ба мавҷуд набудани истифодаи маводи мухаддир ё маводҳои психотропӣ ё моддаҳои дигари хатарнок ва бемориҳои сироятӣ ки барои атрофиён хатар доранд. чорум, гузариш аз қайди биометрикӣ ва аксбардорӣ. панҷум, супоридани имтиҳони донистани забони русӣ, таърихи Федератсияи Русия ва асосҳои қонунгузории Русия. мехоҳам фаҳмам ки оё ягон маҳдудият барои қонунгардонии шаҳрвандон ҳаст? бале, мутаассифона тартиби мазкур ба нафароне ки аллакай қарори суд дар бораи ихроҷ аз Русия нисбаташон қабул шудааст ё ҳангоми супоридани патенти корӣ ё иҷозати иқомати муваққати РВП ё иҷозатномаи иқомати доимии ВНЖ ҷавоби рад гирифтаанд, амалӣ намешавад. ташаккури зиёд дӯстам. ман ба наздикӣ ба Федератсияи Русия ба сафари корӣ меравам. ҳатман ба дӯстонам ин маълумотро мерасонам. бисёр хуб, ҳатман расон. кори хуб мекунӣ, барори кор. мебахшед, бахшиш. алло.